ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сумонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем барои реклама кардан пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар хали техникаҳои фурӯшии мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор астад Toyota RAV4, Lexus Americanka астад, аппарати собунбурорӣ астад, Hyundai Avanta, Toyota Camry 2, Sechka биём дӯстон азиз, Opel Vectra A, Opel Hatchback, Toyota Mark X ва Opel Astra бо нархи арзон ва дигар навъи мошина астанд ки бо нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. срочно ҳамашонда сум дар кураем. барои видеонаворро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозима, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва курси имрӯза 130 сомонӣ аст. навор сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёянд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. Пересечения границы Акай Бекру. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз рейс доранд. мошинашон вайфай, кондитсионер ва дигар чизо доранд ки комфортна худо медонед рафта меоянд. мошинашон чанд намуда ки метавонед мошинша интихоб кунед ки ҳар рӯз рейс доранд ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дошта имо WhatsApp доранд. маромад дӯстон азиз, компания Акай Бекро ба шумо тавсия метавонед занг занед. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. яки мошини фурӯшӣ имрӯза астад ки срочнаи Lexus RX Americanka соли 2006-2004 сол астад ки сӯйфуреш газ бензин, объем мотори 3.3 литра, коробкаш автоматай, саистани мошин мега нахдвай мошин чотка. мошин мега 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 1 моҳи дигар танировка дорад, кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорт, свети сафед, дискамаш нахдо аст. мошин ҳам вариантҳои алиши аст, ҳам сумакикати. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбешта ва фурӯхта мешавад срочна бо нархи 115 000 сомонӣ аст. бадрон боз муомила дорад ва ягон мошинои Opel, ягон мошиное ки мақсад агар поёнтар бошад болоиш сумамтиен алиш мешавад, ки вариантҳои худтона пешниҳод кунем. хоб ин ҳами рақамҳои Россия ки промои кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. мошинтон ки мошини хуб бошад, мақсад ки ака болоиш пул гира алиш кунад, ба шумо ҳам вариант мешавад. ва агар сумкати хариди 115 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниқ аз рақамҳои поёмда Lexus Americanka саистаниҳои хуб мега соҳиб бош, метавонед занг занед. дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед ки дар мо рӯй кунед. мо рекламачаи чотка карда дар фурӯш мегузорем. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. аппарати собунбурорак аст бадрон ки срочнаи нав аппарати собун мебуровардагӣ аст ки срочна нав фурӯхта мешавад. аппарат қарор дорад дар ноҳияи, яъне ки шаҳраки Норак. дӯстони азиз, аппарат собун мебуровардагӣ аст ки 3 намуд мегӯяд қолаб, 3 намуд размер дорад. хоб мақсад ки 220 волт кати ҳам кор мекунад ва 380 волт кати ҳам мега кор мекунад. аппарат мега беҳтарин система, яъне нав аст, ина бохай салфампер истеҳсол гуҷаи нагуфтиян срочна фурӯхта мешавад бо нархи 13200 сомонӣ, бо арзон мешавад. якумаш рақамҳои мегафон бошона медонам ва ахираш 57, дуюмаш рақамҳои нашам дастӣ, ахираш 22 WhatsApp дорад. аппарат барои собун мебуровардагӣ аст ки аппарат, яъне бизнеси тайёр аст бадрон. хоб 13200 сомонӣ аст, бо муомила дорад. дар шаҳри Норакда қарор дорад. 3 намуд мега размер дорад. хоб хай намҷа бо мақсад ки агар хоҳед маълумоташа фаҳмида дар ҳамин рақамҳо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд ва нашод сум боша мега бо арзонам мешавад. метавонед худи ҳозир занг занед, маълумотша аз соҳибашон гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota RAV4 аст бадрон ки срочнаи светои сафед, саистаниҳои хуб. соли 2006-1997 аст ки сӯйфуреш газ бензина, гази евро 4 ҳам дорад. объем мотораш 2 литра, коробкаш автоматай, саистани мошин мега чотка. мошин мега 4 та балони пачка, ҳуҷҷатош 1 сола, кондитсионер, электропакет, чехол, салон тозак, ҳолати беҳтари дар мошин мегад
як даст гаштага як даст қайда. хоб дигар маълумотша мегирин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ ва сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 55 русумония бадрон ки бо муомила дорад. якумаш рақамҳои тисел 4445 ахирош, дуюмаш рақамҳои вавилон 7790 ватсап дорад. мошин мегӯяд ҳолати хуби беҳтарин дар як даст ҳай карда гаштага, яъне ки як даста гашта дуруни шаҳрда. хоб мошин ҳолати хуби соза мекунад, ҳам газ ҳам бензин кор мекунад, коробка автомат, салон тоза. мошин як даста ҳам вақт мошини хубае. 55 та мега бо муомилаи хуб дорад. марҳамат на ҳозир занг занен, чӣ саволе ки дорен ай соҳибаш гирен, нашод сумаш бо арзон мешавад. ҳуҷҷат балонам фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. марҳамат бештар маълумот аз рақамҳои поён будаа. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark X аст баъдон ки намхели свето соли барои 2007 сол 34 бензин объем мотораш 2.4 литра коробкаш автомата мошин мега сайсени вагоне ки мошин мега вагоне срочное ба фикр ки ҳолам номер гирифтагӣ нест мошин мега вагон нархи мошин мега 75 русумония аст дӯстон азиз ки чанд арзон мекарда шана медорам мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе мошинои семени мошинои хуб ҳастанд Toyota Mark X барои одамоне ки масалан оилавӣ хуба барои ақиб бошадам ҷои кушод барои бор кардан ва барои одами семени ҳам хуб аста 75 таш мега намедонам ки нархи ахирон шаё ки бо арзон мекунад ин нашане ки мода нагуфтанд дӯстон азиз рақамҳошу 918 рақамҳои соҳибуш метавонед занг занед бештар маълумотша аз худашон гирен ва аз кадом территория аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим ки бошад дар таги комментарияи мо нависед агар ки мо ёфтем дар видеои оянда пешкаш мекунем фақат шумо дастгира фаромӯш накунед лайка худи ҳозир гузорем ва наворро то охираш тамошо чунки мошинои арзон дар ин навор бисёр аст. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст баъдон ки срочная Дубай пёлни худ мега СК кардагӣ. соли барои 2007 сол 34 ҳам газ ҳам бензин объем мотораш 2.4 литра коробкаш автомата сайстани мошин мега чотка. мошин мега пёлни худ мега СК кардагӣ мега Дубай СК кардагиам. хоб кондитсионерш мега ях мотор мега ягон камбуда дорад коробкаш соз танировка ҳуҷҷат дорад нагуфтам ки чанд қад срок дорад ки ҳардаш дорад. хоб мошин хай опшин соза мега бо вариантҳои алишам дошта бошад яъне ки вариантҳои хубтона пешниҳод кунем. нархи мошин 110 000 сомони аст дӯстон азиз бо камтар арзон бошад бисёр не ва мошин қарода дар шаҳри Душанбе вариантона пешниҳод кунем мега соҳибуш фақат мега илтимос одамоне ки ҳамин мошин дар кор бошад беҳуда мегад вақти морам вақти хучона нагиранд мошин сумаки камтар арзон мешавад мега марҳамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки срочная Hyundai Avanta. соли барои 2008 сол аст ки 34 бензини холӣ объем мотораш 6 литри простой коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин хеле хеле светои сафед ҳолати хуб дар метавонад ки дигар маълумотша соҳибуш нагуфтаа. нархи мошин мега 65 русумония аст дӯстон азиз бо арзон ва мекунанд ва мошин қарор дорад дар Душанбе да 65 русумония аст ки хай чанд арзон мекунанд иша тариқи телефон маълумотша мегирем ва камбудиша мепурсем мошин дар сурат хубае камбудиша нагуфтам ба телефон худтон занг занен саволотуна тиен ина рақамҳои мегафон шуд дӯстон азиз метавонед худи ҳозир занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки срочная Mercedes-Benz C-Class сечка соли барои 1997 34 газ бензин объем мотор 8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега мотор хубай коробка созай хадавои кардагӣ варид пӯшидагӣ мега надорад кондитсионер мега ях 4 та балон пачка ҳуҷҷатош бучидагӣ. нархи мошин мега 52 000 аст бо арзон мекунад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе мошин хеле хеле сайстани хеле дар навор хуб тофтеса бо хатон метавонед маълумотои пураша бо хатон гиред рақамошон мегафон 52 000 наличи сумда бо муомила дорад дискошам фасонда ва светчам зебанда марҳамат дигар маълумот аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст баъдон ки дар кузифи хэтчбек соли барои 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад объем мотор 6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадрон. мошин номеро транзита хайр номер мегирен 4 диска хоб балонашам ҳолати кори дигар маълумотошам нагуфтан ҳуҷҷатшам ягон чи нагуфтиян. баъзе мошинона соҳибошон вообще маълумотои пурра мондагӣ нестанд фақат масалан ҳолати хуби техникӣ фақат нархи адреси сол пол. нархи мошина мега 38 та мега дӯстон азиз ва мошин қарор дар шаҳри ваҳдат рақамошон мегафон кадоми шумо дар ки мақсад маҳбултон ки боша занг занед саволотуна аз
ҳамин соҳиби мошин худатон пуршида гирен. ба хотири меҳнатҳо як лайк фаромӯш накунед занед. Дӯстони азиз, ва навора то охираш тамошо кунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F1 дар кузифи хечбек соли бори 6 мегад 1996 сола мегад. Дӯстони азиз, неки дар техпаспорт мегад 95 мегад, неки айхе 96 ҳамин хел гуфта соҳибуш. Сӯиш фреш газ бензин объем мотори 1.6 литр, коробка механикаи муши мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аккумулятораш мегад нав, балон нав, як сола хуҷа дорад, чашкош мегад нав задагӣ аст, пӯшидагӣ надорад. Опшин мошин мегад соза мегад, ҷои мақсад ки опшин соза. нархи мошина мегад ки мақсад 24000 мегем, бо хай намедонам чанд арзон мекарда бошад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. Адресаш дар Душанбе дар диагностика. Дӯстони азиз, 95 сол мегад дар техпаспорта. 24000 нархаш, рақамошон аст Вавилон. кадоми шумода ки маҳқул бошад марамат занг занед. Чи саволе ки дорен ай соҳибаш пурсида гирен марамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A сайбадрон ки бо нархи арзон срочно. соли бори 1989 сӯзишфуреш газ бензин объем мотори 1.6 литри простой, коробка механика муши мегад дар ҳолати хуби техникияй, фақат аккумулятор надора мегад, дигар муши соза хели меличовка танашда камкам хели косметик кор дора агар хе гӯен неки сошам кунай. нархаш 8000 сомони аст бадрон ки ихе нарх редка. 89 сол газ бензин Душанбе дар мушин нарх 6000 сомони, аккумулятор мегад надора срочно сумдарка мушин мегад хе соз аст. хоб рақамо мегафон аст, агар мошина хай ба ҳамин расходаш агар қабул кунен, агар на занг занед дигар маълумотша гирен камтар мақсад ки исоси меличовка кор дора бо я аккумулятори дигар опшин ҳаминро ба назар гирен ва рақамошонда занг занен. агар мошин савдо шудагӣ набошад метавонед шумо савдо карда аз ҳамин гирен. беҳуда мегӯяд илтимос занг назанед, срочно то қасуми холӣ агар дар насибтон бошад метавонед мошинчара хайдорӣ кунед. хоб чӣ реклама мекунед? Рекламаҳоятон роҳӣ кунед, мо реклама мекунем. ин буд навори имзои мо то видеои оянда.